Фаҳмидӣ? Мада фақат ту дар корӣ. Фаҳмидеси гапа? Фаҳмо, Бадриддин. Ҳозир шумо шинен, либосатонро кашен, тайёр шавен, ман худамро тайёр карда мебиём. Бо ҷону дил, бо ҷону дил. Оиди ҳамсари шумо, яъне Зарабону. Хатогӣ накунӣ, обрӯямро нарезӣ, шармандаам накунӣ, ҳеҷ гоҳ намебахшамад. Байни шумо ягон чизе буд, ки ин қадар мавзӯи зану шавҳар дар филм, дар нақш, дар саҳна ин қадар бисёр пайдарпай шид? Чаро дар ман нагуфтӣ, ки дӯсти ман ба ту чашм ало кард? Хона, мошин, мағоза, а ин чи деҳқонбача дарак дорад, Раҷабалиам дарак дорад. Пайдо шудан, ки ҳамин чиза пешниҳод мекунем, духтар моя бигир. Медонед, ки 90% зиндагии санъаткор мардум аз анами ҳисоб вайрон шудагиай? Чӣ гап дар инҷаи? Ҳечи, дуромадам, шумо набудем. Дурӯғ аст он нафарҳое, ки мегӯянд, ки масалан ман бепул кор мекунам, ман ба пул интересно нест. Пул барои ҳама интересно. Ба таваҷҷӯҳи шумо расонида мешавад, ки барои падару модарон тӯҳфаҳои нозанин, ҷойнамозҳои нарму рангин ва Каъбатуллоҳи муборак бо 10 намуд тӯҳфаҳои арзанда, омега-3, равғани моҳӣ барои хуб кардани рӯшноии чашм, барои устухондарду подард доруҳо дар шакли маз, капсула ва малҳам, Корол Кожа ва Имупсор барои сафедшавии пӯсти бадан, барои простатаи мардона ва занона маҳсулотҳои туркӣ ва инчунин маркази ҳиҷомаи Зиёратшоп дар шаҳри Москва ва Питер дар хизмати шумост. Барои маълумоти бештар гирифтан ба рақамҳои чашмрас муроҷиат кунед. Худо ёру мададгоҳ. Салому дуруд бар кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонобод ҳастен. Барномаи Сирҳои ногуфта ҳамроҳи Фаррухи Неъмат манзури шумо мегардад. Хуш омадед, акаҷон, ба барномаи навбатии мо. Зинда бошӣ, Раҳимҷон, ташаккури зиёд барои даъват. Ин ҳам бо хоҳиши анамун мухлисо шид, ки мо ҳамроҳи шумо тӯли чанд рӯз пеш наворе доштем оиди Ҳувайдо ва марги модар. Агар ки иҷозат диҳӣ, оиди зиндагӣ, оиди филмҳои худат якду суоле ҳаста, ки бояд тамошобинони шабакаи Раҳим Продакшн аз анамун мавзӯъ огаҳ бошанд. Мо дар ихтиёри шумо ҳастем, Раҳимҷон. Мудоме ки мухлисо ва дигар тамошобинон хоҳиш карда бошанд. Пеш аз ҳама ба кулли тамошобинони шабакаи Раҳим Продакшн дуруд мегӯм. Илоҳиё, дар зиндагӣ дарди сарро набинед, сиҳатманд бошед, сояи падару модар болои саратон бошад, муваффақ бошед ва пеш аз ҳама ба қадри ан ҳамин лаҳзаҳои ҳастӣ расед, якдигарро қадр кунед. Зинда бошед. Якум суоле, ки асосан ба подписчикои пешинаи канали Раҳим Продакшн тааллуқ дорад, ки оиди ҳамсари шумо, яъне Зарабону, роҷеъ ба зиндагии шумо ягон нофаҳмӣ ҳамроҳи оилатон намешава? Ҳамин мавзӯъро мо кушоду равшан гап занем. 100% гап мезанем, Раҳимҷон, марҳамат. Чӣ байни шумо буд, ки як муддат баъди баромадан аз группаи мо, баъди рафтан ба сафарҳои хориҷӣ апаи Зарабону ҳамроҳи шумо сабти филмҳои навбатӣ оғоз шуд, як мавзӯе шуд, ки айнан пайдарпай дар мавзӯи ишқ, муҳаббат фақат ролҳои ҳамсари шуморо бозӣ кард? Байни шумо ягон чизе буд, ки ин қадар мавзӯи зану шавҳар дар филм, дар нақш, дар саҳна ин қадар бисёр пайдарпай шид? Зинда бошӣ, Раҳимҷон. Аслан ин савол камтар аввал як чой нӯшида, баъд ҷавоб додан дар Бале, сад офарини шумо, саломат бошед, ака Фаррухҷон. Дуюмин гуфтанӣ ҳастам, ки медонед, барои ҳунарманд чи аст? Вақте ки зиндагии як касро бозӣ мекунед, зиндагии асосии худатон паси парда асту дар зиндагии худатон чӣ мегузарад, ин бениҳоят сахт аст. Ҳамин он зиндагии худатонро масалан дар рӯи навор овардан ғайриимкон аст. Мешавад ҳолатҳое, ки нақши анҳамо ҳамсар мегӯед, муносибати оилавӣ мегӯед, дар он ҷо механдӣ, гап мезанӣ. Ин ҳама ҳадафҳо барои тарбияю ба як роҳи дуруст равон кардани тамоми ан ҳамин нафарое, ки оила доранд ё ҷавон ҳастанд, ҳамин ҳадаф, ҳамин чи ҳастанд. Лекин вақто ки баъд аз он ба хона бармегардӣ, Баъд мегӯӣ, ки аку сумкаи мара ба хона барор, либосҳои мара дар вешалка кашол кун ва ғайра ва ғайра. Кадом зан рашк надорад? Дар оила агар ки рашк набошад, зиндагӣ рангин будан наметавонад. Меша садоҳое ки набудед ҳамроҳи ҳамон ҳамсартон, барои чӣ ҳамроҳи ҳамон ҳамсартон наистодед? Лекин ман гумон мекунам, ки вақте ки мард вазифаҳои асосие, ки барои ӯ равона гардидан, ҳамонҳоро анҷом дод ва эътибори асосӣ барои оила дод, ҳамаи ин мушкилотҳо дар муддати кӯтоҳтарин паси сар мешаванд. Медонед, ки 90 фоизи зиндагии санъаткор мардум аз анами ҳисоб вайрон шудагиай: парокандагии оила, нофаҳмогӣ байни зану шавҳар, яъне меҳру муҳаббат, зебогии занҳое, ки дар филмҳо меоранд, истифода мебаранд, аллакае ки мардро аз анам роҳи мардигарӣ мебарорад. Кадомин дил ба олам ғам надорад, Раҳимҷон? Дили беғам ягон одам надорад. Дили ман он чунон хӯ карда бо ғам, ки беғам зиндагӣ як дам надорад. Аз ин хотир мегӯям, ки душвор аст, дар ҳақиқат дар сад душвор аст, ки масалан пароканда шудани оилаҳо вобасти ан ҳамин чизҳо будан метавонад. Дар ҳақиқат дуруст аст ва зебогии ан ҳамон актёру актрисаҳо метавонад, ки монеаи боз қадамҳои дигарро дар зиндагӣ кардан шавад. Лекин вақте ки шумо нақша доред, вақте ки шумо масалан барои нақшаи худатон мехоҳед, ки амалӣ шавад, беҳбудӣ созед ва зиндагиатонро хуб созед, бовар кунед, ман фикр мекунам, ки ягон чи мушкил будан наметавонад. Ман гумон мекунам, ки аксарияти вайрон шудани оилаҳо аз ҳисоби чӣ мешавад? Ҳамин актёр ё актрисаи дигар занҳо рашк доранд, лекин ҳар як кор андозаи худашро дорад. Шумо вақте ки зан рашк мекунад, шера нигоҳ кунед, шери нару шери мода вақте ки ҳарду паси ҳамдигар мешинанд, нигоҳ кунед, шери мода ҳамон қадар вағар чағар мекунад, наъра мекашад. Шери нар як бор нигоҳш мекунад, ту сарша хам мекунад, боз кори худашро идома дода рафтан мегирад. Зиндагии мо бояд ҳайвон ки мудоме ки масалан ҳамин чиза оромиша барои худаш қабул кардааст, мо инсон ҳастем, бояд ҳамин оромиша барои худамон қабул кунем. Гуфти гапҳо ҳамаш тенҷ шуда меравад. Як чизам мехоҳам, ки кушоду равшан гап занед дар барномаи «Сирҳои ногуфта». Чиро? Оиди бисёр актрисаҳо ҳамроҳи шумо нақшофарӣ кардагиен. То ҳол ҳамроҳи ягонташ ягон риштаи муҳаббат, ягон зарраи эҳсос кардед? Ҳар куҷо марди бузургест, гирифтори зан аст. Эҳсоси муҳаббат ман танҳо ба ҳамон нафаре дорам, ки ҳамсари ман аст. Ман ба дигар ягон кас эҳсосе надорам. Барои чӣ? Анакун мешавад моментҳое, ки масалан ҳамон чиз хоҳиш пайдо мешавад, лекин ин дасторхоне, ки ман нон хӯрда истодаам, ҷое ки ман кор кардаастам, ин ягон хел дуруст гирифтан наметавонад, Раҳимҷон. Ин майли ҳамаи ин оилаҳое пайдо шуданд аз ҳамин қурған, баъд аз тамошои ҳамон филмҳои мо пайдо шуданд, ки хона, мошин, мағоза, ин чи деҳқонбача дарак дорад, Раҷабалиам дарак дорад, пайдо шуданд, ки ҳамин чиза пешниҳод мекунем, духтар моя бигир, зиндагӣ кун. Лекин барои ман, алҳамдулилло, оилаи хуб ки дорам, ягон чи ин чизо дар назарам наметавон. Хона, оила, магазин, мошин, ҳама чиза дорам. Бале, саломат бошед, акай Фаррухҷон. Роҷеъ ба кор фаъолияти шумо оиди самти омӯзгорӣ, яъне муаллим, барои шумо сахт нест, ки ҳар гоҳе ки ба ворид анаму утоқ, яъне синфхона, анаму маконе мешавед, донишҷӯе ҳастанд, ки рӯйрост барои шумо гап мезананд, ё э, муаллим омад, наш фалон ё фалон беҳмадон, ҳамин хел таҳқирҳо, ҳамин хел чизҳо шуморо монда намекунад? Шояд аз ҷониби студентҳо ё зангҳои телефонӣ ё ин ки комментариҳо барои шумо мешавад ҳамин хел ҳолатҳо да рӯбарӯ шед? Медонӣ, Раҳимҷон, 100 мушта дар худат гир, як мушта дар дигарҳо назан. Яъне ин чизо мана вақтҳои аввал ба дараҷаи азоб медод, ки вақте ки ман ба донишгоҳ ба кор ҳозир мешудам, бовар кунед, ба кафедра намерафтам. Мунтазир мешудам, ҳама чизам дар мошин, ки занга бизанам, ман дарҳол дохили аудитория бударом, дарс ма гуфта, ҳатто ҳаракат мекардам, ки 40 секунд пеш аз занг шудам ман аз дохили аудитория берун шавам, барое ки баъзан ҳамон пандҳои шеърии ман буд, мисол аз қабили «Ту шайтонӣ, ошиқ намешам», ҳар гапҳо садо медодам. Вақте ки не ки ман намедонистам, ки дар асл ки ҳастанд, чӣ ҳастанд. Вақте ки ман ҳамин касба ман ҳавас дорам, шавқ дорам, Раҳимҷон, онҳо кайҳо одат карда, мухлис шудагӣ ҳастанд. Кайҳо ман барои ваҳо як устод, яъне устоде ки масалан дар донишгоҳ дарс метиҳам, ӯ нестам. Онҳо дар зиндагиам мегӯянд: «Устод». Баъзе нашози занг мезанад, ҳамун хатмкардагои соли 2013, 14, 15, 16 занг мезанад, мегӯяд: «Устод, ан ҳамон роликҳои тарбиявии шумо сабаб мешавад, ки мо аз оилаҳомо ҷудо намешавем». Лекин бовар кунед, ин чизҳо беҳад зиёд буд, беҳад мушкил буд ҳамин ҳолат баромадан. Боз такрор мекунам, ки ҳамон бародарону ҳамон муҳите, ки ман кор мекардам, мана тавсия доданд, ки мегузарад ҳама чӣ, лекин дар ҳақиқат мегузаштааст, гузашт. Интихоби шумо, мегӯянд, ки як эҳсос, як муҳаббат буд, ки ҳамин самта ман интихоб кардагӣ будам. Эҳсос, муҳаббат гуфтед, лек талоши зиндагӣ, маблағи пулӣ шуморо бисёртар ширинтар кард, ки маҳз ҷодаи санъат, блогерӣ, ҳамчунин филму саҳнаву дигар дигарро пеш гиред? Дар ин дунё агар чизе набудӣ, ба он дунё кирои рафтанат нест. Яъне ман фикр мекунам, ки ҳама барои зиндагӣ кор мекунад, ҳама мехоҳад, ки зиндагии хубро соҳиб бошад. Дурӯғ аст он нафарҳое, ки мегӯянд, ки масалан ман бепул кор мекунам, ман ба пул интересно нест. Пул барои ҳама интересно. Ҳамин одаме, ки соҳиб ақл ҳаст, барои ӯ пул дар кор аст, барои ӯ зиндагӣ дар кор аст, барои ӯ пешрафтан дар кор аст. Ман як ҷиҳат дуруст, охир ман маоши омӯзгорӣ қатъӣ, ростӣ гап, ман наметавонистам, ки масалан соҳиби ин қадар имтиёзҳое, ки имрӯза дорам, шавам.